салом дуруд шунавандагони азиз, шурӯъ мегардад аллакай соати дуввуми барномаи роҳатбар. Имрӯз мо аллакай гуфтан мумкин аст ки чунин анъана дорем ки ҳунарпешагони маъруф, машҳур, шинохта ва муваффақро даъват мекунем ба барномаи роҳатбар. Ва меҳмони имрӯзаи мо иҷрокунандаи нақши асосӣ дар силсила филми Ҳаҷвии Дукон, ҳунарманд ва ман қаҳрамони асосии якчанд клип таронаҳо, ҳатто ки албатта дар ин феҳрист суруди репсаро Карлион ҳам ворид мешавад, блогер ва модел ва илова бар ин бонуи зебо Марьям Раҳмонова. Хуш омадед ба барнома. Ташаккур. Саломат бошед. Аввалин суоле ки мо акнун аз шумо пурсидан мехостем, сараввал сипос мегӯем ки албатта даъвати моро пазируфтед. Субҳи шумо соати чанд оғоз мегардад? Субҳи ман аз соати 7 оғоз мегардад. Соати 7 аз хоб мехезед, ба чӣ корҳо машғул мешавед? Дастурӯй мешавам ва хӯроки наҳорӣ мехӯрам. хӯроки наҳорӣ мехӯрам, омода намекунам, яъне шунавандагон бодиққат бошед дар ин масъала. Шояд дар кадом албатта худам тайёр мекунам, но бисёртар модарам тайёр мекунад. чӣ хӯрокҳо тайёр мекунед шумо? акнун ба назарам модаратон дил бисёр хӯрокҳоро омода карда метавонад. Дар мавриди шумо пурсидан мехостем. Худам номояш намедаш, намедонам. акнун тухмро агар дар обҷӯш, ман тухми обҷӯш мегӯянд, яъне ман ба шумо каме як ба истлоҳ лайфхак гуфтам. Омлет мекунам. Омлет омода мекунед. Аллакай. Бисёр хуб. Боз феҳристро идома диҳед. Творог со сметана, творог бо сметана. Творог бо сметана, албатта ин, яъне ҳар як ошпаз ба фикрам ин наҳориро ба тарзи хоси худ омода мекунад, воқеан ҳам. Албатта. Дар умуман дигар хӯрокҳо чӣ омода карда метавонед? аз дигар қурутоб, ош метавонам ҳатто кардан. ҳатто ош метавонам дар. Оши серсабзӣ ё камсабзӣ? ин серсабзиро ман дӯст медорам. бисёр хуб. уман таъми дуруст доштаед, росте. Ва уман як чизи дигарро ман ҳоло пурсидан мехостам. ғайри фаъолияти блогерӣ боз дар ягон ҷои дигар шояд кор мекунед? ман бисёртар боз моделинг ба вай дорам, шавқу рағбат дорам. ин яке аз замин шуғли ман аст. бо бисёр ширкатҳо ҳамкорӣ мекунам. Фаҳмо. Ва ман бештар ба блогерӣ майлу рағбати зиёд доред ё ин ки яъне касби ҳунарпешагӣ? Касби ҳунарпешагӣ. Фаҳмо. ман мехостам акнун ки мо ҳоло дар масъалаи касбу кор бештар суҳбат мекунем, муайян кунем ки каме дар мавриди ман таҳсилоти худ маълумот бидед. Яъне дар кадом мактаб таҳсил кардед, ҳоло дар кадом донишгоҳ таҳсили худро идома медиҳед? Росташо мегӯям, ман бисёр мактаб иваз кардагиам. Чанд мактаб? 3 мактаб. бисёр хуб. Мактаби гимназия Дуба мехондам, мактаби 48 ба гузоштам, мактаби роҳнамо хатм кардагӣ. Баъдан ба донишгоҳи тиббӣ, яъне Абуали ибн Сино дохил шудам. дар касби стоматология. Яъне дандонпизишк шумо мешавед. Албатта. Насиб бошад, албатта бо хоҳиши худованд. Вале як чизи дигарро ман муайян кардан мехостам. Онҳое ки яъне аз миёни дӯстон, шахсони наздики ман, онҳое ки ман мешиносам, бештар одамоне ки дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил мекунанд, хоҳ яъне ин гурӯҳи умумӣ бошад ба истилоҳ обши, хоҳ дандонпизишк бошад, дигар равия, онҳо тамоман вақт надоранд. ҳатто дар оилаҳо мегӯянд уро нарасед, ӯ дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил мекунад. Вале шумо чӣ тавр вақт пайдо мекунед барои таҳсил кард, албатта барои рафта ба касби моделӣ ё ин ки ҳунарпешагӣ машғул шудан? Одам вақте ки чизеро сахт дӯст дорад, албатта ҳама чизро успевад вақт пайдо мекунад. Бисёр хуб. як чизи дигарро акнун ман пурсидан мехостам. шумо яъне ҳоло ҳунарпешаи касбӣ нестед, ҳамин тавр ҳаст? нақшаи омӯзиши, яъне нақшаи омӯзиш дар курсҳои ҳунарпешагӣ ё ин ки таҳсил дар донишкадаи санъат ва ё ман намедонам кадом як мактабҳои олии хориҷӣ рафта таҳсил карданро надоред дар нақша? дар айни ҳол не. Ба ман маъқул аст. ҳамин дамидӯша ҳама чизро дар ҳамин давлати худам ҳама чизро омӯзам, ёд гирам. Яъне нақша доред ки рафта дар кадом як курс таҳсил кунед. акнун ман барои мисол мегӯям, яъне оне ки дар ин ҷо таҳсил мекунед ё дар хориҷа таҳсил мекунед барои ман муҳим нест. муҳим он аст ки яъне ба тарзи касбӣ, ба истилоҳ профессионалӣ онро яъне идома диҳед. ман инро пурсидан мехостам. албатта мехоҳам. чун мо ҳоло яъне ман ҳамаро дӯст медорам, зиёд ҳунарпешагон ва ман онҳое ки филм сабт мекунанд, онҳо яъне касби зиёди онҳо ҳунарпеша ё ҳунарманд нестанд, ҳатто коргардон нестанд, аммо ба ин корҳо машғуланд. ва албатта инҷо чун ин як чӣ гӯям
ба исло хейт чунин чизҳо пайдо мешаванд ки инсон ҳунарманд нест ба касби ҳунармандӣ яъне машғул аст. Шумо ҳам метавонед яъне касбан инро оғоз кунед. Ҳаминро пурсидан мехостам ва акнун оҳиста оҳиста ба силсила филми Дукон наздик мешавем. Шуморо ки ба ин филм даъват кард ё ин ки шояд касе дар мавриди кастинг ба шумо маълумот додааст? аз соли 2023 сар карда вақте ки ман ҳамин ба моделинг ҳамин машғул шуда будам, аввалин бор як шиноси ман Фирӯза ки ном дошт, аммо ба ман пешниҳод кард ки шумо бениҳоят ба акай далер писанд омадед, мехост ки шуморо ба ҳамин силсила филми Дукон даъват намояд ва яке шумо метавонед. Ман албатта аввал фикр кардам дар хона, гуфтам ман ягон бор дар ин кино симат кардагӣ не, яъне дар процесси ба навбаргирии филм ширкат накардаед? То ман вай кардагӣ набудам. Аввал фикр кардам, гуфтам шояд рад кунам, баъдан як ба хулоса омадам, гуфтам нет, лучше рисковать кардан дар кор, чем ба ҳар нав таваккал карда рафта ширкат кардан лозим аст. Албатта. Як масъалаи дигар, яъне коргардон Далер Раҳматов метавонистанд тарзи яъне роҳгардии шумо, яъне ман намедонам зебогии шуморо пай баранд, аммо чунин яъне тарзи суханронӣ инро дар куҷо диданд? ман ё ки он кас ҳам таваккал карданд барои суханронии шумо? дар мактаб ман омӯхтам забони модарии худро. фаҳмо. Аммо дар масъалаи суханронии шумо он кас чизе намедонистанд? Не, умуман. фаҳмо. Баъди ба навбаргирии ин филм, ин силсила филм аниқтараш, шумо худ онро тамошо кардед? албатта, ҳар як ҳамин ҳафта мебаромадам ин филм, ман фақат тамошо мекардам. Яъне интизор мешудед ҳамон Албатта. ба яъне дар YouTube нашр гардидани ин ё он яъне серияро ё қисматро такроран тамошо кардед бори ҳам? Кадом қисматро? панҷум шашумашро. панҷум шашумро такрор ба такрор. Ба чӣ хотир? албатта. онҷа хелеам зеботар дар назари худам метофтам бинобар барои ҳамин. яъне ба монанди як духтари оддӣ посух гуфтед дар ин суол. бисёр аҷиб. Ташаккур. Филм ба шумо писанд омад? албатта. ба чӣ хотир филм писанд омад? ғайри оне ки маҳз шумо дар ин филм нақши асосиро яъне бозӣ кардаед? амин медонед нақши ҳамин духтара, агар мисол ман худам ҳам намебудам, як духтари оддӣ, духтари бениҳоят чӣ хеле ба шумо фаҳмонам? медонед чӣ хел фаҳмонед? баландгӯякро ба худ наздик карда баъд фаҳмонед, ман хубтар мефаҳмам. амин хел боз ҳам наздиктар ба фикрам ин кӯпази аст. ман ин хел кунам. дар ин нақш бениҳоят медонед ин духтар нақши як духтари оддиро бозӣ мекард. Ман чунин шахсият ҳистам албатта. ҳамин тавр? ҳамин тавр. вау, ман ку шӯхӣ кардам. Не, ман ҳақиқатро мегӯям. бисёр хуб. Яъне чӣ қадар нақши гулдухтари оддиро аз як оилаи оддӣ, яъне оилаи оддиро муаррифӣ мекунад, ҳамонро бозӣ кардед? маҳз ба ҳамин хотир? Ягон сабаби дигар надошт дигар? Не. фаҳмо. ман толка ҳамин фақат ҳамин қисмат писанд омад. ба ман ростӣ ҳамон ба истилоҳ сторителлинг, чӣ тавре ки ҳар як рӯйдод паси якдигар, яъне тарзи гузариш аз як саҳна ба саҳнаи дигар, суханронии ҳунармандон ба забони тозаву ширини албатта ноби тоҷикӣ, забони модарӣ суҳбат кардани ҳунармандон, яъне ин ҷабҳа бисёр писанд омад ва нақши падари шумо дар силсила филм ки Насриддин Нуриддин ҳунарманд устод бозӣ кардан дар сатҳи баланд, албатта боз оне ки ин шахс як ҳаҷмнигори хубам ҳаст, боз ҳам як ширини дигар албатта мебахшед ба ин филм. Ба ман ин писанд омад ва боз як чизи дигарро ба қайд мекунам, хусусан коргардон дар ин филм. мо қаблан дар як радиостансияи дигар ки кор мекардам соли гузашта бо ҳунарманд Шӯҳрати Асланшо баъд аз бахнома суҳбат карда будем дар бораи коргардон Далер Раҳматов. нигоҳи ӯ ҳамчун коргардон, яъне сабти филм, яъне ба кулли фарқ мекунад. яъне ҳар як саҳнаро яъне дарк кардан, эҳсос кардан бисёр хуб буд ва он ҳам ба ман ростӣ писанд омад. ин ба ман писанд омад ва акнун як масъалаи дигарро дар мавриди силсила филм аз шумо пурсидан мехостем. дар нақши асосӣ дар филм бо шумо фарзанди ҳунарманди машҳур ҳаҷвнигор Шодравон Аловдин Абдуллоев, Отахони Аловдин бозӣ кардааст ва маҳорати ҳунармандӣ ӯ ба шумо писанд омад ё не? ва ба фикри шумо Отахон мисли падари худ чунин як ҳунарманди бузург, ҳунарманди хуб шуда метавонад? албатта. ба чӣ хотир? аз амин медонед аз ҳар гуна ҳамин нақшҳо, аз ӯҳдаи лубои ҳамин нақшҳо тез мебарояд.
амин мегӯяд ки гиря кун гиря мекунад, мегӯяд ханд механдад. амин жизни намекунад. яъне ба воқеият ба ҳақиқат наздик. бале ягон шояд чунин як аз таҷрибаи худ ба шумо чизе гуфт, чизеро ба шумо омӯзонид ё не? албатта гуфт ки ҳамин чизе ки ба ту писанд аст, чизе ки ту мехоҳӣ ҳама вақт марҳамат. чизе ки ту мехоҳӣ всегда нужно идти вперёд. яъне таслим шудан лозим нест, вобаста ба хоҳиши худ амал кардан лозим аст. бисёр хуб. ва умуман дар маҷмӯъ яъне шумо боварӣ доред ки Отахони Аловдин чунин як ҳунарманди ояндадор аст. албатта яъне ман бештар ӯро яъне фосилавӣ инсони беҳтарин аст. фосилавӣ мешиносам, чун ҳамкасбамон аз телевизиони варзиш Бобо Холмуродзода ба барномаи ӯ рафта чи як хӯроке омода кардан, яъне ӯ хӯрок пухта метавонистааст. ман инро ҳамчун мисол мегӯям. ва албатта яъне фосилавӣ зиёд маълумот гирифтам дар мавриди шахс, аммо яъне аз наздикӣ шинос нестем, ба ҳамин хотир пурсидам. ва акнун соли гузашта як саволи дигарро ман аз шумо муайян кардан мехостам, ки зиёд барои ман яъне як суолест, ки ман дербоз ҷавоби онро гирифтан мехостам. соли гузашта дар силсила филми Дукон бозӣ кардед, дар клиптаронаҳо фаъолона ширкат мекардед ва баъдтар оҳиста оҳиста аз саҳнаи эҷодӣ дур шудед. яъне сабаб дар чӣ буд? шояд даъват намекарданд ё ин ки шумо чунин як иштирок дар силсила филмҳои хурд аз ҷониби блогерон дар Инстаграмро рад мекардед. яъне сабаб дар чӣ буд? ба ман медонед бисёр ҳамин даъватномаҳо медоданд. чанд кинои дигар баъди ҳамин киное ки ман иштирок кардам гуфт бисёр предложениҳо буданд ки мақсад мегуфтанд биёед ҳамин филмҳода иштирок кунед. ба ман саҳнаҳошон писанд наомад, чунки дар он ҷо бисёртар медонед оилавӣ як рӯйдодҳои оилавӣ, муноқишаи марду зан. ман гуфтам не, ин ба ман тамоман намесефад ин чиз. барами рад кардам. шуморо касе яъне тавсия медиҳад, аммо шумо ё ин ки шумо худ қарор медоред? ман худам. бисёр аҷиб. яъне барои гулдухтари ҷавон бисёр қарори хуб баровардан бисёр хуб аст. барои ҳар яке мо қарори хуб баровардан албатта хуб аст, аммо мо зиёд ҳунарпешагони ҷавонро мебинем ки албатта дар лоиҳаҳои хурд ҳам иштирок мекунанд. албатта мо он блогерон, он шахсоне ки чунин як силсила филмҳои хурд дар Инстаграм омода мекунанд, мо чизи нохуб, ягон чизи бад дар мавриди онҳо намегӯем, аммо ба ҳар нав боз барои ҳунарпешаи ҷавон аз лоиҳаҳои бузург оғоз кардан ба фикрам боз ҳам хубтару беҳтар аст. Мариям, мо дар мавриди иштироки шумо дар силсила филми Дукон айни қадараш зиёд суҳбат кардем ва мехостам дар мавриди клипи Азиз Азизов репсаро маъруф бо номи Карлион каме маълумот бигирем. Ки шуморо даъват кард ё ин ки чӣ тавр шуморо даъват карданд? аввалин бор мо ҳамин аз ҳам хайхе гирем шиносам будему Инстаграм. тариқи Инстаграм шинос будем? Бисёр аҷиб. баъдан ба ман акай Ҷурабек навишта буд, гуфт ки мақсад шумо хеле писанд омадагиед амин ба қаҳрамони мо. да ки гуфта биёед амин клип да шумо бисёртар чӣ хеле гӯям писанд омадед, мувофиқат мекунед ба сабку услуби суруд тарона. даъват кардан хай манам рад накардам, алло фикр кардам, гуфтам хай кунам накунам, гуфтам хай шинос ки аст, албатта ки мекунам. баъдан рад накардам, хай иштирок кардам. Не, вале шумо эҳсос мекунед ки чӣ тавр ҳамон 2023 яъне барои шумо як яъне соли дуруст мувофиқат кард. шумо ҳам дар образи гулдухтари хоксор хуб дар силсила филми Дукон пайдо гаштед ва баъд аз оне ки коллаборатсияи Карлион Азиз Азизов бо як нӯшоки бисёр маъруф, акнун мо Нури Зилол менӯшем, пайдо яъне нашр гардид. уман карьераи шумо, барои корномаи касбии шумо бисёр хуб мувофиқат кард. инро яъне дарк мекардед шумо? албатта мегуфтам ки звёздный час настал. инро ба навор гирифта лозим аст, баъдан муқобили шумо истифода мебарем ҳатман. ва бисёр хуб, ба мо ростӣ писанд омад ва ба фикрам он сурудро дар плейлисти худ ҳам гузоштаед? аввалҳо ҳоло не дар вақташ монда будам, баъдтар бо гирифтам. бисёр хуб. ва дар маҷмӯъ ӯро ҳамчун репсаро, ҳамчун мусиқачӣ яъне сурудҳоашро гӯш мекунед? ман Азизро дар назар дорам. албатта гӯш мекунам, сурудҳои хеле ба ман писанд аст. боз киро гӯш мекунед? бисёртар Шабнами Сурайёро, Зулайхо Маҳмадшоиёро, боз ки аст, Фарзунаи Хуршед,
яке аз сурудаш бало ки аст, ман ин суруда бениҳоят дӯст медорам. Ин таронаи Фарзунаи Хуршед аст. Бале. Бисёр хуб. Бениҳоят ба ман писанд аст. Ҳама ки куҷоеда ки фаҳмам ба ҳаракат медароед. Бале. яъне шунавандагони азиз то анҷоми фасли тобистон 23-24 рӯз дигар боқӣ мондааст. вақте ки ба саёҳат меравед ба Кӯло, ба Хуҷанд, ба Помир бошад, дар ҷое ки суруди Фарзунаи Хуршед балоро мешунавед ва кадом гулдухтаре рақс мекунад, фаҳмед ки ин Марьям аст. Бале. бешубҳа. Саломат бошед. Ташаккур. воқеан ҳам ҳиссиёти хуби ҳазл карданро доред шумо. дар мавриди нақша ва лоиҳаҳои шумо дар оянда маълумот гирифтан мехостем. чӣ нақшаҳо доред? шояд клиптаронаҳо бошад, филмҳо бошад, фаъолияти блогерӣ, ровии базму маъракаҳо, тӯйҳо. Росташро гӯям, акун ман дар нақша мехоҳам ки ба як филми беҳтарин, яке аз силсилаҳои беҳтарин ҳаст ҳамихе нақша. давна мивай шуда буд, кастинг шуда буд, гузаштам. Кастинг чанд рақиб доштед? Чанд рақиб? 4 та кастинг буд. 3-таш рафта будаму, вақте ки фаҳмидам ки чӣ хел филм аст, рад кардаму, ана ин чорумгиаш эронӣ мешавад. Анамунаш ба ман писанд омад. Рақибон ки буданд? Яъне баробари шумо ҳамон гулдухтароне ки дар ҳамин нақш бозӣ мекарданд? Не, ҳеҷ кас нест. Танҳо Умеда аст. Умеда Турсунова. Умеда Турсунова буд ва шумо? ва дар натиҷа ҳардуи шуморо гирифтанд ё ки танҳо шуморо гирифтанд ба филм? Танҳо маро. бисёр хуб. ман ҳам мехоҳам ба кастингҳое равам ки танҳо як рақиб дошта бошам ё ки умуман рақиб надошта бошам. вале ба шумо муваффақият хоҳонем ба ҳар нав. акнун шумо оҳиста оҳиста ба олами яъне ҳунарпеша наздик мешавед. ҳунарпешагон аниқтараш мехостем як эксперимент ё ки озмоиш ташкил кунем. шумо омода ҳастед? ва нақши аввалине ки мо аз шумо мехоҳем ки яъне бозӣ кунед, ин гулдухтари хонагӣ бошад ва шахсе ки бештар образи як гулдухтари хоксорро мебозад. ва фикрам ин ба шумо осонтар мешавад, чун дар силсила филми Дукон нақши шумо ба ин наздик буд. омода ҳастед? ман ҳатто ба ислоҳ минусро паст мекунам то ин ки ба шумо ҳам қулай бошад. марҳамат. образи шумо гулдухтари хонагӣ. шунавандагони азиз, дар саҳна Марьям Раҳмонова бо образи гулдухтари хонагӣ. таҳти кафкубиҳои шумо ҳатто иҷо қарсакҳоро ҳам мегузорем. ҳамагон қарсак задан. марҳамат. гулдухтари хонагӣ. тарзи гап заданам? албатта хоксор бошад. шумо ягош савол зед ки ман ҷавоб диҳам. хеле наметунам атоман. духтарам, корҳои хонаро кардаӣ магар? бале дадаҷон, ҳама корро кардам. аз саҳар хестам, хӯроки наҳорӣ тайёр кардам, хонаҳоро ҳам каме ба ман. акнун рӯ бучин кардам гуфта наметавонед, чун ҳамагон ҳоло чангкашак истифода мебаранд. бале, чангкашак истифода мебаранд. ва тамом, ташаккур. бошад, сипос, қабул аст ин. ва акнун образи навбатӣ гулдухтари соҳибкор, гапдон, ками такаббур. ба фикрам ин образро ҳам хуб метавонед иҷро кунед. 1 2 3. гулдухтари соҳибкор, такрор мекунам, гапдон, ками такаббур. шумо савол зед, ман ҷавоб диҳам. Марьям, чаро ин дафъа маҳсулотро ба мағозаи ман бо нархи баланд овардӣ? маҳсулотро бо нархи мат суолро иваз мекунем ҳоло. Марьям, суханронии ту ба ман писанд нест. баъд аз оне ки туро роҳбари корхона таърифу тавсиф кард, суханронии ту иваз шудааст. ман да фарқаш чӣ? худат рафт. Марьям, ман хандам меояд. ман дигар матнҳоро интизор будам, аммо ба ҳар нав сипос мегӯям. ташаккур барои албатта бонуе ки танҳо дар дуввумин лоиҳаи филми ширкат ман иштирок мекунад. ин бисёр хуб аст. як нақшаи дигар дорем. албатта баъд аз озмоиш мо мегузарем ба блиц суолҳо. якчанд суолҳое ҳаст ки Марьям аз шумо як хоҳиш танҳо ҳа негуфтанд. суол ба шумо писанд меояд, писанд намеояд. мутаассифона шумо он қадар интихоби зиёд надоред. ба ҳамин хотир ба суолҳои мо посух бидиҳед ва баъдан барномаро ба анҷом мерасонем. медонам ба шумо писанд нестин, вале дар маҷмӯъ мо акнун маҷбур мешавем ки барномаро ба анҷом расонем. омода ҳастед? аз суолҳо намеаросед? бошад, оғоз мекунем. 1 2 3. маҳорати дузандагӣ доред? бале. фатирмаска омода карда метавонед? не. медонед фатирмаска чӣ аст? фатира ба маска ардалаш мекунанд? ва боз ба болои он харбуза мегузоранд. аммо дар инҷо муфассал суҳбат намекунем. уребчаи кӯдакро иваз карда метавонед?
боре ҳам иваз кардаед? беҳтарин. Захира барои зимистон ба қавли банка маҳкам карда метавонед? Не. Гов ҷӯшида метавонед? Ягон бор накардаму, но боварӣ дорам ки метавонам. Беҳтарин. Аз каду хӯроки болаззат омода карда метавонед? Албатта. Роналдоро аз Месси фарқ карда метавонед? бозиҳои компютери ба монанди FIFA ва Counter Strike бозӣ карда метавонед? Не. ташаккури зиёд. Инҷо блитсоҳои мо бо Марьям Раҳмонова ба анҷом расиданд. Ташаккури зиёд дар мавриди репчаи кӯдак боре ҳам иваз кардаед ё ин ки? Бале. Аз ҷанма. Бисёр хуб. Ва захира барои зимистон боре ҳамчунин таҷриба надоштед? медидам чихе модарам пеш будаму вақте ки майда будам модарам маҳкам мекунад бошад тамоман амрои модарам ягон чиз захира намекунем фақат мехарем. Беҳтарин. Футбол тамошо мекунед ба фикрам? Футбол ҳа. Кадом дастаро мухлис мекунед? Роналдо. Пеш Месси будам. Номи даста Роналдо? Ман чунин даста не. Ман бошгоҳ дар назар дорам. Ами қашам медонам ки Роналдо куҷода бозӣ кунам, ами тарафи Роналдо ам тараф. Фаҳмо. Бошгоҳи нави ӯ чӣ ном дорад? Ал-Наср. Фақат медонам ки Роналдо куҷода бозӣ кунам, ами тарафи Роналдо. Фаҳмо. Вале ба ҳар нав мисли аз Роналдо фарқ карда метавонед. Ин бисёр хуб аст ва дар мавриди FIFA ва Counter Strike ман фикр кардам ки шумо ба фикрам бозӣ карда метавонед. Аммо посухи худро гирифтем. Сипос мегӯем барои суҳбати ҷолиб рангин бо шумо Марьям дар мавҷи 107 FM Радиои Азия Плюс дар барномаи Роҳатбар. Албатта мо шуморо боз баъд аз лоиҳаҳои дигар интизор ҳастем дар мавҷи 107 FM дар роҳои Радиои Азия Плюс ҳамеша барои шумо боз ҳастанд. Муваффақият дар лоиҳаи нав ба шумо таманно дорем. Мо бовар дорем ки албатта шӯҳрати шумо аллакай на танҳо дар Тоҷикистон балки дар дигар кишварҳои форси забон низ албатта паҳн мегардад. Муваффақият ба шумо таманно дорем ва акнун таманниёти шуморо нисбати шунавандагони Радиои Азия Плюс шунидан мехостем. мехоҳам ки обод бошад ва ҳама вақт ободиро дӯст доранд. саломат бошед. Ташаккур мегӯем ба шумо. Сипос мегӯем бори дигар барои албатта омаданатон ва интизор ҳастем аллакай дар нашрҳои дигари барномаи Роҳатбар. хуш омадед бори дигар мегӯем ва шунавандагони азиз сипос. шунавандагони азиз барномаи Роҳатбар инҷо ба анҷом мерасад. бегоҳ шуморо аллакай барномаи Пароз 107 FM интизор аст ва ман бошам Фирдавси Каримзод аллакай пагоҳ бармегардам. ҳоло бошад мегзарем ба бахши ҳит. хайр, саломат ва сарбаланд бошед.